салом дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азиз. Реал Мадрид баъди он ки бо сарфи 303 миллион евро 5 футболбози нав харид, хоз аз ҳисоби фурӯши якчанд бозингараш каме ҳам бошад, маблағи сарфкардаашро бозпас оварад. Аммо бозингарон нисбати ин иқдом ҷавоби рад доданд. Ба иқрори бархе аз сарчашмаҳои хабарии испанӣ, Зидан дар мавсими ҷадид бо Гарет Бейл, Иско, Лукас Васкес ва Себалос умед намебандад ва бо раҳбарияти Дастаи Шохона гуфтааст ки агар дар мавриди ин бозингарон пешниҳодҳо бошанд, сари як миз нишаста муомилот анҷом диҳанд. Аммо аз ҷониби ин бозингарон хабар омадааст ки новбаста аз оне ки ба майдон мебароянд ё не, вале хоҳиши тарк кардани дастаашонро надоранд. ёдовар мешавем ки Реал Мадрид дар ин мавсими трансферӣ бо Эден Азар аз Челси, Лука Йович аз Айнтрахт, Эдер Милитао аз Порту, Ферланд Менди аз Лион ва Родриго аз Сантос қарордоди ҳамкорӣ баст. Маурисио Сарри баъд аз он ки бо Ювентус шартнома баст, дар Неаполи навиштаҷотеро ки дар ин ҷо сари таваллуд шудааст канданд. ин навиштаҷот дар Монзеле ки воқеан ҳам сари таваллуд шудаасту даврони кӯдакиашро гузаронидааст овезон буд. Неаполи ҳамакнун ҳеҷ вақт Маурисио Сарриро барои қабули пешниҳоди Ювентус намебахшад. мардуми Неаполи аз Маурисио Сарри ҳатто замоне бошгоҳи Наполиро ба мақсади нишастан дар курсии сармураббии Челси тарк карда рафт, ин қадаре ки ҳоло Ювентусро қабул кард, хафа нашуда буданд. акнун тасаввур кунед ки Ювентус барои бозӣ бо Наполи ба варзишгоҳи Сан-Пауло биёяд чӣ рух хоҳад дод? агар воҳима карда гӯем хунхӯрӣ мешавад. яке аз ситораҳои дурахшони риштаи муҳорибаҳои омехта Фёдор Емельяненко там ба таслим намедиҳаду ҳеҷ ба нафақа рафтанро ба гардан намегирад ки намегирад. Фёдор чанд рӯз қабл бо ширкати варзишии Беллатор барои баргузор намудани 3 набарди дигар шартнома баст. ин дар ҳоле аст ки охирин императорро баъд аз ҳар як бохташ эълон мекунанд ки ба корномаи варзишаш хотима мебахшад. аммо дар чунин ҳолат ду омил моро маҷбур мекунад ки дар бораи Фёдор фикр кунем. якум ин ки варзишгари 42-солаи рус варзишро бениҳоят дӯст медорад ки аз он дил канда наметавонад. дуюм пул ширинӣ мекунад ки пешниҳодҳо бо маблағи калонро рад карда наметавонад. ба иттилои раҳбарияти ширкати ташкилкунандаи мусобиқаҳои омехта Беллатор, аввалин рақиби размовари рус Ҷош Барнет мебошад. онҳо бояд давоми соли ҷорӣ вориди 8 кунҷа шаванд. ин рақобат кай ва дар куҷо доир мешавад ҳанӯз маълум нест. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.